باره میگذرم ای پیش مکتب محالم همو طلبای درم در میگیر از این ارمون برای روزایی که من میخوام گردانم هر باره میگذرم ای پیش مکتب محالم همو Ҷако чӣ баш моғи ирӯз камен? Футболдан бача устод. Хай бачаҳо мавзӯи динагина ҳамада фаҳмо буда. Ирӯза мавзӯ глагол to be мегзарем. Назиров, нури офтоби ӯ вақт дига ҷило мекард шамолошам дига хе мевазидан яке да варзиш футболо ман нигоҳ мекард баъд ӯ вақт ма бозӣ мекардам ранги зидан ҳамун кӯдаке ки даранаш пари орзу буд маҳолям дига нашидам ай партаи қафо мӯи сарта кашидан мехом бори дига ӯ рӯзора чашидан рӯзо ки ранги кадрои кинои советӣ ҳама одами хуб будана ҳама чи ҳақиқӣ ӯ вақт набуд фикри мола бача, Назиров. доштам вақте ки Назиров, кани ку бихе глагол to be чӣ мешавад? Туби намедонам. ما جاوبتم Шумо киен? Ё каттонанд? نشناختی او طلبه‌ام سیفی. Ма ҳоле иҷозат надодам. ما در اجازه در کار نیست خیلی شجیمو. ای. بیا пешимада бишӣ фаҳшиё ишқи қалбакӣ дӯст медоштам вақте ки дӯст медоштам қалбқатӣ хоскорӣ мерафтам вақте буд хоксор дар замони мо хубӣ буда шиёр дар замони چه خیلی مایرا دوست ندارم. میگوشم. امینه ما تردو. طول با ای جوش تاگی جاو میگود Чига паеда иҷа? هیچی استاد. Кубишам аҷода. Салом бачаҳо. салом Ай ку. Я ҳастинес кинем. Ирӯз дарза ки нестай? Раупова. ман Рабиев. هستای. تیلا باشم میخریم تیلا نداری؟ به تیلای ما زور نمیرسه Чӣ хали тилое? Бо дер кадӣ? خدا میبخشی استاد اون کجا دبیشی؟ شکر هم الله رنگ رو تریدگی خطی و جانگشیم. Назиров. Турсунов. здесь ассалому алейкум Алейкум салом. Ёздар меҳамиҷида? Биё. Бачаҳо, шинос шен. Тавбаи накун. Ҳоҷа бишмоҳаё. तू ही तो जन्नत मेरी तू ही मेरा जुनू तू ही तो मन्नत मेरी तू ही रूह का सुकून तू ही अखियों की ठंडक तू ही दिल की है दस्तक और कुछ ना जानू मैं बस इतना ही जानू तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं او شدو. Турсунов. Дарза тайёрӣ? نه که استاد Чӣ ришай? پس کن استاد Телефони ки занг задестай? айма استاد. Мара иҷа телефонта. Ман шуморо 10 бор гуфтагем ки вақти дарза телефон наёре. Вақти дарза ҳама телефонотон ҳамонед? Буро айсим. То ришта нагирифтӣ надуростӣ. бачаҳо дарси имрӯза ба ҳама фаҳмо. Бале. То дарси оянда ин телефон ай кабинети директор мегирем. Хайр.
хизмат. хаҷот ақл зур шида бо Мазур будам. ҳозир медонӣ мо тура чӣ кор мекунем Кӯмак кинен. Эй! талабаи навак бо ту гапзан шида Чӣ? Медонӣ вообще отаима кие? Шуно бурем. Бахшиш. Хайрат ки омадӣ. Агар не мумкин мекиштимшон. Маълум буд. Чо кардӣ, брат? Чӣ гап шуда иҷо? Ҳичи так номеро табдил надода бош. гӯш кун мара хеле меҳроба нигоҳ мекунӣ ку набинем дига яхе нигоҳ карданда фаҳмидӣ Эй, гӯш кун, маяфти хитам безору маяфти меҳробтам бусбе. Чо кардаям далача? چه خطره؟ Нарзаям. Чико песи иҷо? امیرانش داد داره ریشه گرفته Чӣ кашидам? Хушро шудам фатон? эй шумо ҳардут карен занга намефаҳмед тез дарс бидурен Фаҳмидам устод, намедонам. مرا میخوام خطی Девона албатта. Хеле нагуфтам биякум. مرتی جزا نگرفتم иҷа ягон столовияй ҷамъ кунед чизотуна канисай бачо Вафау. чӣ Салом ҷо. Якум сал. Басиё. ҳолам ҷамъ накардед чизотуна Устод М5-онмон. иҷара дуи самбуса гирифта бача ҷамъ кам чиста намефаҳми гапа ассалом устод ваалайкум салом буҷо додӣ пеши директор даст oh hello teacher how are you О, устод Мухторов. Ҳам телефонат мекунед така чӣ хелиш кинем? телефон тавли усумо шумо ҳарда дар иҷо мегардем Дасталои устод. бурем бишинед дарза барвақт биёем ҳам телефон тахида мегирем охи Хуш мекунед хусуда? баъд охири дарс хай ягон чахчах мекунем Оля устод. Салом алейкум устод мукин. нея мумкин нест чӣ 20 минути дарс буд шуя баъд миёед дар иҷо мегардӣ Устод ручка харида будам. худо тест Терон. Талабаи навку. Ман ягон қалабарам. Талабаи навдо. Гӯ худем тура пурсидем. معلم این عثمان آبینه زده است Тема ё чӣ шуд? Тема ёди шинае оли. Тамошо кун. Қашқалдоқон, шумо қарор шуда наметонед? Чиай?